мегӯянд дуо дар ҳаққи дигарон зудтар мустаҷоб мешавад. агар гоҳе бидуни ҳеҷ далеле дӯст доштаат таркат кард ва ё қалбатро шикастанд, яқин бидон ки ман бароят дуо кардам. баъди ин ҳама суханҳо шояд дилсӯзӣ кунӣ нисбати ман, вале аз ту як хоҳиш дорам. аз рӯи дилсӯзият кӯмакам накун, вале озорам ҳам надеҳ. агар маро бад бинӣ, он гуна нақш набоз ки гӯё дӯстам медорӣ. маро хушбахт накун, вале хушбахтиамро низ аз ман нагир. лутфан. агар ин дард кашидани ман ороми ҷони ту бошад, пас хуш ба ҳолат.